ассалому алайкум дӯстони азиз, мошинои фурӯшӣ дар шумо бошад, дар WhatsApp суратоша видеоша рӯй кунен, дар YouTube, TikTok, Instagram, дар якчанд сайтҳои YouTube реклама мекунем, фурӯшта мегузорем. дар WhatsApp муроҷиат бикунем бародар азиз. бачакои азиз, гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон бо ширкати Акай Хисрав ва Акай Улуғбек зиёда аз 5 сол мешавад оиди ҳамин системаи граница кор ва фаъолият мекунанд. нафаре ки дар Москва, Московский област кор фаъолият мекунен ва хоҳиши гузаштани сарҳад дорен, пас ду ширкат дар хизмати шумо мошинои комфортни шуморо аз ҷои омада мегиранд, аввалаш худованд бурда сох саломат бармегардонанд. марҳамат аз номи канали мо ба ширкати Акай Хисрав Улуғбек занг занед ба дили пир ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон азиз. 269,000 сомон Toyota RAV4 гибрид. Солиш 2019 буда соҳибиш мега. Состояниш идеал. Дӯстои азиз, ина марҳамат. Биёем бинениш гарини ба тофти сай пеш. Америкаи мошин ҳуҷҷатҳои солонааш ҳаст. Танировка дора, утил дора, техосмотр дора, дӯстои азиз. Состояниш ништ яка. Нигоҳ кунеша қаду қоматаш яна мудроста ки датчикои партроникаш камераи 360 градуса. Дӯстои азиз, биё дохили салона бинен. Обшивкаҳо ҳама нав, электропакет, иҷоҳ мебел, салон кожа, салон сиёҳ, болода люк дора, ранги хичаб, ранги серьёзне сиёҳа, ина дискакои хушрӯ, датчик слипих зон, бесключевой доступ, памят сидени, электропакет, мебел, сидениё лифт, оинаҳои боковой айҷай дора карда мешава, мултирули дутарафа, старт-стоп, автопилот, монитори калон, коробка автомат, анаҷа нишонте обогрев, охлаждение сидениё шина дӯстои муҳтарам аста, кондитсионер як хози мошин худаш мурдага гибрид чикор кардеса, пробегиш 155,000. марҳамат кунед винко чабинен, мошинча гарини бадай пеш на самом деле тофтеса, ина кадоме ки харидори конкретни боше, мошин арзона мешава. мотор, коробка, ходовой гибрид, саволу ҷавоб шхатя. номеро соҳибиш дар описание аста, марҳамат. Mercedes C-класс, солиш 2014, мошин Германия. 69,000 сомониш гуфтеста, ина марҳамат, кадо бина дар кор боша, ба устоотон биёен, мошина проверка карда, баъд харидорӣ кунед. Ягон камбудӣ надора, соҳибиш мега 90,000 хидмда зиёд ғалтидаги ҳамин просто ҳозир маблағам дар кор шуда, ба ҳамин хотир мошина дар савдо монда. Дискакои гарени фасон дора, резинакош состояниш ништ яка, рангиш сип сиёҳа, инами анамуд пленкаи гарени киногид якаш дагиаша, мебиниша маълума ки дӯстои муҳтарам зебидаиша. Я спойлера ки дига мотор 1.8 турбинадор. Ами максимум бихра 9 литр 8 литр мехад дӯстои муҳтарам дар сатта. соҳибишам хел мега. Дута дар дора. Дар ақиб некем 4 та ҷои нишаста. Нигоҳ кунед. Ина пеши ақиб обши 4 та ҷои нишаст дора. Да нигоҳ ки электропакет дута треза пешаш, сидениё лифт, мултирули дутарафа, коробка механик. дӯстои муҳтарам, кондитсионери ях, монитори калон, пробег 173,000, салон кожа нишонте ақибда гарин ақибшам кушоди хушрӯа кард дӯстои муҳтарам. ина марҳамат касе дар кор бошад, биёем бинениш маъқултон меша. ранги худаш сиёҳа, ина сип сиёҳ, краскаш гарин я, ягон камбудӣ надора, краскаш ҳам мега. мардак бари арзониш гуфтеста. 69 таш мега, ай пеш биёед чақчақ кунем, мошин арзон меша бо пилус. ай ме чақчақ мекунем, ами дилш чанда дилш чанқаги дилша ёфтем, ко арзониш мекунем. ина номеро соҳибиш, лайкҳоро зеб кунед. бародарои азиз, ина якта чизаки арзонак квадроцикл, нархиш 20,000 сомон, солиш 2025. ина ягон хоҳишманд боша, марҳамат. ҳуҷҷатҳои солонаи амира пирсидем, ҳоли нами ҳуҷҷатҳои солонаш 1 сол дами 700 сомон худ документиш мекунӣ, 1 соли дроз нами ҷода мегарди любой ҷода. мерезишам 5 литр бензин, мирдаш да 120-130 километр озод мегарди дӯстои азиз. ина марҳамат, кадомида маҳқул боша, любой ҷора мебуроя, кӯҳаку мебуроя. баҷа биё коробка автомата, дӯстои муҳтарам, гарени осона ҳайкаданш. ина мия диден ҳозир дар нейтрала пеш мекуниша, пеш мерава, неҷада мемониша, ақиб мерава. дӯстои азиз, хулосаи гап, ягон ҷош, ягон камбудӣ надора, сигналам дора, фаракош гирён мешава. ина нигоҳ кунем бародаро, ҳам паворникоша гирён кардам, ҳамчи сигналам дора. хулосаи гап ки любое время хизмата буд мекуна, ягон камбудӣ надора, мотораш хеле соат бари кор карда ҳисоб. ҳозир худам ҳаминҷа яду круг гаиш кардам, бо айнам
пеш Lexus соҳамиҷа раиш кардам, на самом деле як чиза ки приятная. Да кӯҳу да любоҷо дашта ҳама ҷо мешава. Номеро соҳибша да описание мемонам 20,000 сомон мега 2025 сол. Ина марҳамат. Toyota аввалони киногӣ дӯстои азиз, ина марҳамат кадоме ки дӯст медоред аввалона ки бишинед тамошо кунед мошинчара 2019 солаш селюб дӯстои муҳтарам, селюпа мошин, рангаш сабсафед Америка. 3.5 6 силиндра самолёт дӯстои азиз ба гарени камрасхода. Ина биёи хитон биненаш махлутон мешава. Бесключевой доступ, тонировка, утил дӯстои азиз, Техас мотор, боло да люк дора. Ниё кунед комплектатсияш XL, фаронам хе сплашновый гирён мешава. Бинен мошина фақат истироҳат кунед. Биё аки дохилша бинен. Салон сиё, обшивкаама нав, электропакет, кожни салон, янамуд салонаш тозае ки ба ҳамаш духтагия. Нигоҳ кунед ҳама духтагӣ, гарени хушрӯа, дискора нишонте, дискори хушрӯ, резинакош нав, бесключевой доступ, датчик слипих зон, электропакет, сиденьё лифт, мултирули дитарафа, коробка автомат, се режим важдени, монитори калон, кондитсионер мондаги ях. Дӯстои муҳтарам, обогрев ина, обогрев сиденьёш ҳаста, ина мебиҷихам, нигоҳ кунед. 100% кондитсионер мондаги ях, ина пробегиш 87,000. Гарени мошинча свежа, ина марҳамат кунед, винкоча бинед, бо ба устоотон омада мошина проверка карда баъд харидорӣ кунед. Соҳибиш мега ки мотор, коробка, ходовой, кузов ҳамаш 100%, як сомон мега дар ин мошин расход намекунӣ. Мегирӣ фақат ҳайш мекунӣ. Тамом. Номеро соҳибиш дар описание ҳаста. Муомила дора. Дӯстои азиз, мошин муомила дора. Занг бизанед, чақчақ не арзон мешавад. Саломат бошед. Kia Sportage солиш 2011 срочный бада 97,000 сомон, нами 90 падарка қатиш. Кази дар кор боша, биёем биненеш махлутон мешава. Хай корейский варианта состояниш зури бада. Боло да панорама калон дора дӯстои муҳтарам. Дискакой гарени киногӣ, резинакош ҳам состояниш нормалия. Ина кадоме дар кор боша, биё биненеш. Ягон камбуд надоре, нами бамперша, инам ҷакош камтара, гами краскакш хистага дӯстои муҳтарам сиёҳша. Ем чизе ки сиёҳ буд апалинтели ҳамеша. Биё ки дохили салонша нишонтон метам. Обшивкаама нав, электропакет, кожни дӯстои муҳтарам, як чиқораки кожни кажагал, салон худаш лата буда. Болода панорама, панорамаи калон дошта. Мотор, коробка, ходовой кузов 100% соҳибиш мега. Бо хитон биёем бинен электропакет, мултирули дитарафа, коробка автомат, кондитсионер ях. Ози калитош боша, не старстопа калитош неста, кондитсионер 100% кор мекард дӯстои муҳтарам. Ина мошин халиҷия дӯстои азиз, мошин халиҷӣ. Нархиш дӯстои азиз 97,000 сомон, ҳуҷҷатҳои солонаш ҳаст, утил дора. Номеро соҳибиш дар описание ҳаста, лайкҳоро зер кунед, видео тақсим кунед. Toyota Camry 6 солиш 2018, мошин японка гибрид. Дӯстои азиз, алаки мошини киногӣ, машине ки барои гаштан, ина марҳамат. Кадоме вида ки дар кор бошад, Toyota Camry 6 тозаи гибриди камрасход, ина марҳамат. Дани момент ози ҳама номер 1-иш бигем, ҳама японкоай. Пас таяни гарени харидориш бисёра бо нархи акамондагӣ, нархи дастрас 233,000 сомониш гуфтаиста. Мошин чиркина, ина оз ма гирдиш то мехӯрам, шумо да нишон метам, бинен абсолютно ягон камбудӣ надора. Биён бигирениш бирен дӯстои азиз, дига расход намекунед дар мошин. Нигоҳ кунед. Обшивкаама нав, электропакет, салон кожа дӯстои азиз, гарени кожаш тоза, чиқолаки дига каждагия, дискоша нишонда, дискои хушрӯ, балонош ҳам состояниш зури бад. Нигоҳ кунед, бесключевой доступ, датчик слипих зон. Электропакет, сиденьё лифт, мултирули дитарафа, се режим важдени, коробка автомат, монитори калон. Кани дӯстои азиз, пробегша дар описание менависонем. Пробегша ҳатман дар описание менависонем. Баъд хотиррасон мекунем ки тонировка дора то охири сола. Утил дора, Техас мотор дора. Техас моторшам то охири сола дӯстои азиз. Мошин ягон ҷош задагӣ, чапашидагӣ хеле неста. 100% состояниш, ина номеро соҳибаш занг бизане, арзон мешава. Hyundai Avante солиш 2007, мошин Корея. Нархиш на самом деле арзонай, 75,000 гуфтаиста, муомилаи соз дора. Биёем бинениш, махул шид, чақчақ мекунед, хати соҳибаш мега арзон мешава. Резинакош состояниш ягон 70% аста, дискакои хушрӯ. Нигоҳ кунед мошина, қоматиш роста дӯстои муҳтарам, нигоҳ кунед. Датчикои партроникаш, бо ҷада задни камера дошта, ята. На. Биёҷа, дохили салон нишонтон тиём. Обшивкаама нав, электропакет, салон кожа дӯстои азиз, нигоҳ кунед кожаш гарени тоза, ягон ҷош нахоҳед царапина надора. Дискоша нишонте, дискакои фасон. Бибин, электропакет, сиденьё аҷай дора карда меша, мултирули дитарафа, коробка автомат, дута сидени пеш обогрев дора, баъд
пробегш 129000 дӯстои муҳтарам, 129000. бу датчик овам дура Корея. мотор, коробка ходовой кузов 100%, дӯстои азиз. мошини дил приқати на биёем биненаш, бовар дорам ки махлутон мешавад. номерои соҳибаш лайкро зер кунед. 59000 сомон Mercedes сечка, солиш 1998, дӯстои муҳтарам. инами номеро қати, инами чизе мебинед, ҳама инамира 59000 гуфтаиста. мошинча гарания состояниш, мотор 1.8, коробка механик. короче говоря, хеле қоматакаш рост, дӯстои муҳтарам. бемай дарша пушун. цвет чанавон металлики пудрадор, газ бензина. аю шалақ палақош неста, бо биёхитон бинед, муомила дора. марҳамат, бибин. нигоҳ кунед, обшивкаҳо ҳама нав, салона тозагиша нигоҳ кунед, гарени салониш тоза. дискакоша нишон тед, дискакои хушрӯ. ина бинед, тозаки хушрӯвака. сиденияи ҷай дура карда меша, рулакш обични, багаж ба кнопка кушода меша, ойнаҳои боковой ба кнопка дура карда меша, кондитсионер мондаги ях, дӯстои муҳтарам. пробегиш ина 502000. ягон камбудӣ надорад, чизе ҳастай раднои айхича, пробег мурабег че хели шантаж монтаж ягон чикадаг нестан. чизе ҳаст, айму аввали гирисагиш тозира мега, инам чизе будам бихела. ягон ҷош хели задаги чапашидагӣ неста. мутахассисо тонқати, устоо тонқати, рафиқо тонқати биёен, мошина проверка кунед, баъд фаромӯш накунед ки мошин муомила дора, арзон мешава. ба ҳамин хотир бе ягон чиз қати биёен биненеш. номерои соҳибаш дар описание ҳаста. Toyota Camry D, солиш 2011 6 моҳагӣ, дӯстои муҳтарам. ина мошинчаи тозак хушрӯвак 129000 сомон гуфтаиста. рангиш сабсафед. соҳибаш мега ки инами винкочамон бинан абсолютна мошин дар винкоч задагӣ нест. боло дар люк дора, танировкаша 1 моҳ мондагия, ҳуҷҷати солонаша 8 моҳ зиёд мондагия, утилам дора. ина марҳамат бинен, бо ба устуҳотон омада мошина проверка карда баъд харидорӣ кунед. бинҷа обшивкаҳо ҳама нав, электропакет, салон кожа, дӯстои муҳтарам. як чихолаки дига каждагиаша бинен, гарени тозак хушрӯвака, дискаҳо шамонаво бинан мардум, ина дискаҳои хушрӯ, электропакет, сиденьё лифт, мултирули яктарафа, коробка автомат, монитори калон. пробег шайноз мемонам, тамошо кунед. мошин 170000 гаштагия. марҳамат кунед, винкоча бинед, бо ба устуҳотон омада мошина проверка карда баъд харидорӣ кунед. мотор, коробка ходовой кузов 100%. мошини зинда, мошини нозада, сами главни. биёем бинем проверкаш кунед. мошин муомила дора, арзон мешава. номерои соҳибаш лайк. 85000 сомон Hyundai Avante Корея, солиш 2011, номерои 0033 да харидор падарка, мотор 1.6, рангиш сабсафед. дӯстои азиз, ина мошинчаи тозаки хушрӯвак барои гаштани хидат. дискакои хушрӯ, резинакош ягон 90% аст. дидари пеш безкулчивой доступ. ҳуҷҷатҳои солонаш утил қати ҳамаш ҳаст. короче мошина мегирӣ хай мекунӣ, дигар расход намекунӣ. датчикои партроникаш бенаки дохили салона машода нишон тиҳем. як бор без, як бор дискаҳо шай пеш нишон тиҳем. ин хушрӯгира диден? бенака. обшивкаҳо ҳама нав, электропакет, салон дӯстои муҳтарам нигоҳ кунед. кожаи салон, кожа до такой степени свежая ки безкулчивой доступ, электропакет, сиденьё обычно идора карда мешавад, мултирули тарафа, коробка автомат, монитори калон, обогрев дута сидени пеш ҳаста, кондитсионер мондаги ях, пробегиш 272000. мотор, коробка ходовой кузов, соҳибаш мега саволу ҷавобиш қатия. бихезем бо ба устуҳотон биёен, мошина проверка кунед, баъд харидорӣ кунед. номерои соҳибаш BMW F10 солиш 2013 мошин Корея. мошин навхели бигем гарени бадайда, дӯстои азиз. 151000 мега дизела ба устуҳотон биёен, любой ҷоша проверка кунед, баъд наворотошам зури бадай. соҳибаш мега ки 4 та резина навхели задам, ҳамин ҷайи кардам овардамаш. дискакои хушрӯ, танировка, утил, техосмотр дора. боло да дӯстои муҳтарам, я намуд люкчаи дига дора. ина марҳамат, тамошо кунеша. фароа диден? поли фарои навайку, фарои F90 ам хеле кадагиаша. баъд 4 та вихлоп дора. ина датчикои партроникаш, задни камера, гарени фасон да, мардак бари фасон. обшивкаҳо ҳама нав, иҷоҳо мебел, электропакет, салон кожа, дӯстои азиз. бинен кожа чихе тоза. ина дискаҳо шакаи пеш нишон тед. дискаҳои гарени хушрӯ, ойнаҳои боковой диден, ҳама бедмана, дӯстои азиз. памят сидени, ина памят сидени, электропакет, сиденьё лифт, рулшам лифта, ина мултирули тарафа, рули нава, дӯстои муҳтарам. аҳамияте наҷа рули м, рули нава. мошин
حالا من گاریلش بگیرم دایی جمونو که نگاه کنین دوستای محترم سه رژیم وجدانی داره سه رژیم وجدانی بعد датчик партроник датчик автохол ду та сидени пеш абагрев дора кондитсионер мондаги ях монитори калон дӯстои азиз пробегиш 360,000 мошин корея 100% хеле аю шалақ палақ рехтаги ай неста далабаво дӯстои азиз проекция дора мотор нам хели айруи миллион кор кардеса ина ма да пешум бо хутон ба устоотон биёен мошина любой ҷоша проверка кунен баъд харидорӣ кунен 151,000 муомилаи ништ як дора номеро соҳибуш лайкора зер кунед портер д солиш 2015 мошин корея мотор дӯстои муҳтарам ина 133 трд дӯстои муҳтарам 28 мешава 28 дизел расходаш ҳами дохили шаҳрдан ама бовари комил қади гуфтан метавонам ки 9 литр максимум 10 литр дӯстои муҳтарам ин ҳами қасои буш мега ин ҳами қа расход дора ин ҳаҷат 800 килора спокойна дӯстои муҳтарам ин ҳами кӯҳам хе буро мебуроя 800 кило 900 килора нам хеле борш мекунӣ спокойна кӯҳа мебуроя ягон ҷош задагӣ чапашидагӣ хеле неста 115,000 сомониш мега 2015 115,000 баъд дӯстои муҳтарам нигоҳ кунед 4 та ҷои нишаст дора электропакета салониш кожа нигоҳ кунед дидед гарени кушода ки хуш рувака неҷада пота мемониву мебурой спокойна мешинӣ ина электропакет иҷо мебед мултирули тарафа полни круговой мебед коробка механик магнитофониш 100% кор мекуна баъд пробегиш дӯстои азиз 183,000 датчик ован дора корея мотор коробка ходовой кузов 100% резинакош состояниш ягон 75-80% ҳаста утил дора техосмотр дора дӯстои азиз бо ба устоотон биёен мошина савдо кунед муомила дора фақат биёен бинениш ягон камбудӣ технически надора соҳибуш мега гарантия хати номеро соҳибуш лайкора зер кунед Toyota Camry д солиш 2010 11 моҳагӣ мошини хеле свежак дӯстои муҳтарам нархиш 127,000 сомон мотор дувним рангиш саб сафед дӯстои муҳтарам ҳуҷҷатҳои солонааш ҳаст утӣ дора техосмотр дора ки чиста хеле ҳамин Camry тозара любителиш мисол на самом деле ҳаста чиста барои любитело ёра тайёр мекунад ҳамин мошинфурӯшо ина марҳамат мошина бинены кайф кунед охи ягон ҷош ягон камбудӣ надора соҳибуш мега саволо ҷавобш хатия барен дар любой усто проверкаш кунед обшивкаҳо ҳама нав электропакет салон лата дискакҳои гарени хушрӯ дора нигоҳ кунед резинакош состояниш ништияк ина болода люк дора биёед аки дохили салона бинед электропакет сиденьё лифт оинаҳои боковой ина айҷай дура карда мешавад мултирули яктарафа коробка автомат автопилот кондитсионер мондагӣ ях ина ма пробегша мегӯтон чанд хай 221,000 мошин гаштага ина винкодаш 1110 бигем 2011 тоза кай мотор коробка ходовой кузов 100% хай бо хутон мисол биён ай пеш бинениш муомилаи зур дора биё бинениш ай махфул шава мисол арзон мешава номеро соҳибиш дар описания аст Chevrolet Spark солиш 2011 мотор 1.1 бигем бародарои азиз ба ҳамин 4 литр ку 100 километр мегарди гарени камраст худай рангиш сипсиё дискакҳои хушур 4 та дар дора ё ина 1 та дар 2 та дар дӯстои азиз ина бо наген ки мошино хеле майдааки дидара хеле неста датчикҳои партроникаш қоматакиш роста бо хутон ба осоатон биё мошина бинед баъд харидорӣ кунед боз бес ма идараш ина мешав ки биёед дохили салона бинед обшивкаҳо ҳама нав электропакет салон кожа дӯстои азиз бо кожаи шоколадни қади кожаи сиёҳ ардалаш кардага гарени фасон дизайниш омадага дискаҳоша нишон дод дискакҳои хушрӯ биёед ҷака электропакет сиденьё кожа мултирули яктарафа коробка автомат кондитсионер ях дӯстои азиз пробегша дар описания менависонед барои ки калитош неста ина нишон те ина мошина бинед 2011 кореяи тоза ин мошино гарени мошинаҳои ходовоянд ва метавонад ягон апашкаҳо мисол модаро мисол хоҳаро бигиранд барое ки мошин бениҳоят ҳай карданаш осона баъд расходиш кама ин ҳами қаак ҷода мошинат мегирӣ парковка мекунӣ дӯстои азиз ва мошини калона қинтарака ҳай карданаш қай хитон мефаҳмед номерои соҳибаш дар описания аста ба устоотон биёед мошин муомилаи соз дора арзон мешавад саломат бошед
салом алейкум бародару. Марҳамат. Opel Vectra B 95 сол. Мотор 1.616. Гази бензин. Коробкаш механика. Мошин утилизация дорад, дӯстони азиз. 2 моҳа ҳуҷҷат дорад. Аккумулятори нав, ходовоиш навай. Краскаш чотка, хушроакай. Яъне ки краска талаб нест бачаҳои азиз. ҳолати мошин беҳтарин. Балонои пеш навай. Қафош 50-60% бачаҳои азиз. ин ҳамин мошин. Срочно фурӯшӣ. Конкретно харидор бошед агар савдо мешавад. 33 000 сомон савдои соз дорад. Ина мошинча бачаҳо. Мотор 16. Яъне ки камбудӣ умуман надорад. Ходовоиш тупчаҳай. Ин ҳамин ҳолат. Ина мошин. Ина дохили мошин. Мошина хушрӯ тамошо кунен. баъде ки харидор бошен занг занен бачаҳо. Просто так нороҳат накунен. Серьёзно харидоро занг занен, савдо мешавад бо. 33 000 сомонӣ дар ноҳияи Восе бачаҳо. Ина мошинча. Системаи музикаш просто бомба. Хушрӯ мехонад. Аккумулятор хай гуфтем нав. Ина обшивкаош. Ина дохили мошин. Ина қафош. Ин ҳамин ҳолат. Мошинхар бошӣ биёй пеш бин. Савдои соз карда мешавад бачаҳои азиз. умуман ягон ҷош мақсад даридагию варидкардагию пусидагӣ хеле ҷош нест. 95 сол объёмниш кадаги анхчон. ина мошин. ина марҳамат. кадомед мехарӣ? Рақимода занг за. Иншоалло савдои соз карда мешавад.